Эй ки бо номат ҷаҳон оғоз шуд, дафтари мо ҳам ба номат боз шуд. Дафтаре ки аз номи ту зевар гирифт, кори он аз чарх болотар гирифт. Бо номи ёди Худои меҳрубон, салом. Барномаи навбати «Китобхон» аст ва умедвор ҳастам, ки боз дар як бо як суҳбати хубу диданӣ дар суҳбати шумо хоҳем буд. Ва ҳамсуҳбати имрӯзаи ман як ҷавон ҳастанд, як нафаре ҳастанд, ки дар илми дақиқ кор карданд, профессор, доктор PhD Муртазо Назаров. Ба барнома хеле хуш омадед, ташаккур, ки даъвати моро пазируфтед. Саввал бигӯед, ки имрӯз ба чӣ корҳо бандед ва ҳолатон чӣ гуна аст? Дуруду паём ба шумо, ба тамоми бинандагони шумо. Бисёр хушҳол шудам, ки маро ба барнома даъват кардед. Ҳоло дар истироҳати меҳнатӣ ҳастем. Ҳолу аҳвол ҳамааш хуб аст, Худоро шукр. Чӣ шуд, ки ба тарафи илмҳои дақиқ рафтед? Маъмулан дар кишвари мо ин илмҳо он қадар харидор надоранд, вале чӣ шуд, ки шумо маҳз математика ва математикаи амалиро интихоб кард? Илми математикаро интихоб карданам, ин як саргузашти дуру дароз дорад. Мо вақте кӯдак будем, ду хоҳар бузург дорам, оно бисёр китоб мехонданд. Баъд аз ин ман вобастагии китобхонию математика, худо хоҳад, дертар ягон ҷо гуфта мегузарам. Вақте хурд будем, хоҳарони калон бисёр китоб мехонданд, мо ҳам шавқи китобхонӣ зиёд шуд. Мо шабо, телевизор ки надоштем дар хона, маҳфилҳо мекардем, китобҳои хондаро дар бегоҳ ба якдигар нақл мекардем. Баъд вақте ба мактаб дохил шудам, дертар худам пайхас кардам, ки яке аз чизҳои заифи ман ин аз худ кардани шеър аст, чунки вақте ки муаллим ба ман шеърро аз ёд кардан медод, хеле азоб мекашидам ҳамон шеърро аз ёд кардан. Ман, масалан, дар Тоҷикистон 7 сол хондам, дар Шветсиям 7 сол хондам. Аз ҳамаи ҳамин фанҳое, ки ман дида гузаштам, аз ҳама як фанни душвортарин ин адабиёти тоҷик буд. Синфи 11 10 ғазали Ҳофизро аз ёд дода будам. Хеле сангин буд ҳамон 10 ғазалро аз ёд кардан. Баъд азбаски китобро бисёр мехондем, илми дақиқ, илми математика ягона илме буд, ки ягон чизро аз худ кардан лозим нест. Яъне фикронии мантиқӣ агар одам бошад, ҳамаи он проблемае, ки дар илм аст, бемалол ҳал карда, боз проблемаи калонро кушодан мумкин аст. Бинобар ин, вақте ки ҳамин чизро ман пайхас кардам, дар вақти мактабхониам ба худ тасмим гирифтам, ки ба ҳамин илм меравам, чунки он чизе аст, ки ман дар он як кайфият мебарам. Бибинед, шумо аз гуфтед, ки адабиёт мушкил аст, вале баръакс мо дар мактаби миёна вақте ки таҳсил мекардем ё ки дарс мехондем, ба назари мо ин буд, ки математика фанни мушкил аст, вале шумо оли баръаксша мегӯед. Масалан, мо наметавонистем ҳамон формулаҳоро аз ёд кунем ё дарсҳое, ки муаллимон мегуфтанд, хуб аз худ карда наметавонистем, вале шумо мегӯед, ки не, адабиёт фанни мушкил буд барои шумо ва математика, яъне Чунки дар адабиёт, ман адабиёт ҳамашро нагуфтам, шеър аз ёдкуниашро. Адабиёт, вақте ки мо ҳикоя мехондем, нақл карданаш осонтар буд, чунки вақте ки ҳикоя мехонӣ, ягон роман мехонӣ, повесть мехонӣ, ҳамон фикроние, ки дар дохили ҳамон ҳикояхонӣ месозӣ, аз он ту бемалол нақл карданат осон мешавад. Баъд вақте ки, вале вақте ки шеърро аз ёд метиҳанд, шеърро аз ёд кардан мушкил аст, агар ба маънои он чуқур сарфам нараве. Лекин тавофуташ ҳамин аст, ки дар математика ягон чизро аз ёд кардан лозим нест. Мумкин ҳамон муаллимои шумоне, ки вақте ба шумо формуларо аз ёд медод, ин кори иштибоҳи онҳо аст. Барои ҳамин ҳар бор ман бо муаллимонам шидам, ман мегӯям, ки соҳаи маорифе, ки мо дорем, айнан барои илми математика бояд як реформи зиёд шавад, чунки илми математика ин илме аст, ки ягон чизро аз худ кардан, аз ёд кардан лозим нест, фақат фикронии зеҳнии худро ривоҷ додан дар кор. Вақте ки ривоҷ метиҳӣ, баъд ҳамон масъалаҳоро дарк мекунӣ. Вақте ки одам китоб бисёр мехонад, ман дар вақти мактабхониам, хато накунам, садҳо китобро хондам, садҳо китоб. Ман хати кириллиро бисёр кас дӯст намедорад, лекин афзалияти ин хат ҳамон буд, ки дар синни 5-солагиам аллакай ман хонда метавонистам. Ҳикояҳои кӯтоҳро бо хати кириллӣ хонда, дарк карда метавонистам. Вақте ки одам бисёр мехонад, як қисми майнаи сар, ки ба ҳамон cognitive thinking мегӯяд, cognitive thinking ин фикркунии тафаккурӣ ё маърифатӣ, ин ҳамон фикркунии тафаккурӣ фақат танҳо бо хондани китобхонӣ пайдо мешавад, фақат бо дидани видео ё шунидани якчанд чиз пайдо намешавад. Ин мазмунаш ҳамин, ки вақте ки ҳамон фикркунии тафаккурӣ ташаккул меёбад. Дараҷаи ҳама баландаш ба дониш мубаддал мекунад. Яъне одам вақте ки мо одами донишманд мегӯем, ин ҳамон одам бисёр китобҳоро хонда, ҳамон қисми мағзи сараш, ки ба ҳамон чӣ мегӯяд, cognitive thinking, фикркунӣ, тафаккурӣ ё маърифатӣ ҷавобгӯ аст, хеле тараққӣ кардааст. Мо дар мактаби миёна, ҳамон гуна ки шумо гуфтед, дар бораи адабиёт шояд садҳо байт аз ёд карда метавонистем, ҳикояро аз худ мекардем, вале ҳамин ки ба синфхонаи математика медаромадем ё муаллимони математика ва ҳам формуларо, ки қатор дар тахтаи синф менавиштанд, ба мо мегуфтанд, аз ёд кунед, воқеан ин хеле мушкил буд. Вале алон аз шумо як чизи ҷолиб шунидем, ки яъне аз ёд кардан шарт нест, вале мегӯянд, математикҳо хеле хотираи қавӣ доранд. Ин то куҷо дуруст аст? Мумкин, ман худамро бо дигар математикҳо қиёс намекунам, лекин вақте ки маро мепурсанд, ки чӣ хел шудию ту математик шудӣ, ман роҳашро гуфтам. Роҳи ман ҳамин буд, ки ман ҳеҷ чизро аз худ кардан намедонистам, аз ёдкунияшро хеле мушкил буд. Роҳи математикӣ ин роҳе буд, ки вақте ки фикрронии одам қавӣ мешавад, ягон чизро аз ёд кардан лозим намешавад. Дар самти математикаи амалӣ кор мекунед. Аз ин математикаи амалӣ бигӯед, ки чӣ аст ва чӣ зарурат дорад барои имрӯзи ҷомеа, чӣ ҷомеаи мо ва чӣ ҷомеаи ҷаҳон? Дар Тоҷикистон вақте ба математика машғул будам, математикаи ман математикаи дақиқ буд, назариявӣ буд. Он муодилаю мисолҳое, ки мо дида мегузаштем, вақте ман аз устоди худам мепурсидам, ки ин ба куҷо татбиқ мешавад, онҳо мегуфтанд, ки баъд аз 100 сол ё баъд аз 200 сол татбиқ мешавад. Баъд ба ман ин хеле чӣ буд, шавқовар буд, лекин ман он чи мехостам, ки ҳамин рӯз татбиқ шавад, чунки ҳаёти ман 100 сол нест, 200 сол нест. Он че ки мо мекунем, бояд ҳамин рӯз татбиқ шавад. Баъд вақте ба Шветсия хондан рафтам, ба ихтисоси математикаи амалӣ рафтам. Дар он ҷо дидам, ки аллакай дар Аврупо ва Амрико, он ҷо ман тақрибан аз соли 2004 фаъолият мекунам, кор мекунам, тамоми иқтисодиёт, тамоми саноат аз математика вобаста аст. Ҳама чизе ки инҷо мошин истодааст, ҳамин ҳисобкитоби мошинам аз математика. Шумо дилхоҳ чизро гӯед, дилхоҳ соҳаро гӯед, ҳамон математика ҷои худашро ёфтааст, татбиқ мекунанд. Барои ҳамин ман ба пеши худам як нақша гузоштам, ки ҳамин илми математикаи амалиро омӯхта, он илме, ки ман масалан ихтироъ карда метавонам, маъқулҳои ман бояд ҳамин рӯза ҳаёти одамоба ягон фоидаовар бошад. Шветсия гуфта, шумо кор мекунед, яъне чӣ кор мекунед унҷо? Шумо таълим медиҳед, тадрис мекунед, чӣ кор мекунед унҷо? Ман профессори донишгоҳи Упсала мебошам. Унҷо ман ба ҳам ба таҳсил, ба таълим додани донишҷӯҳо машғул мешавам. Дар як сол се чор курс дорам, ки ба донишҷӯҳо дарс медиҳам, ва ними кори ман, яъне 50 фоизаш агар дарсӣ бошад, 50 фоизи дигараш кори илмӣ аст, кори илмӣ аст. Соли ман 3 сол дар Амрико ҳам кор карда будам, донишгоҳи Техас. Ҳоло ҳам мо барномаҳо дорем, проектҳо дорем, ки ҳамкорӣ мекунем. Ҳамон 50 фоизи боқимондаашро ман ба Техас ҳам сафар мекунам. Баъд дар Шветсия донишҷӯҳои худамро дорам, PhD аспирантҳо, бо онҳо бо кори илмӣ машғул ҳастам. Шумо дар ҳамин давраи фаъолиятатон, ки бо ҳамин математикаи амалӣ дар хориҷ машғул будед, ягон вақт дидед, ки ҳамон коре, ки шумо мекардед, як натиҷа дод ва натиҷаашро ҳамон ҷо мушоҳида кардед? Дар имрӯз гуфтед, ки чун баъзе математика 200, 300 сол, чун таҳаммулашро надоштед, ки баъди 200 сол натиҷаро бибинед. Имрӯз ҳастанд чизое, ки донишҷӯёни шумо мекунад, донишгоҳи шумо мекунад, онҷо бибинед? Албатта, ман вақте ки PhD аспирант будам, як қисми проекти ман ин сайқал додани шакли мошини Волво буд, яъне аэродинамики Волворо сайқал додан. Он алгоритмию он методое, ки мо ҳамон вақт ихтироъ кардем, аллакай дар компанияи Волво истифода мебаранд, дар истеҳсол истифода мебаранд. Баъд айни ҳол бо донишҷӯёи худам, бо аспирантҳои худам дар бораи энергияи оянда, яъне энергияи синтез мегӯянд, аз об чӣ хел кунем, ки энергия гирифтан, бо ҳамин савол мо ҷустуҷӯ дорем. Боз ҳамкорӣ дорем бо дигар университету донишгоҳҳои дигар. Яъне математикаи амалӣ дар замин пайдо мешавад, вақте ниёзҳо пайдо мешавад, шумо масъаларо меомӯзед, ки аз кадом роҳ ин ниёзҳоро ҳал кунед ё чизи наве дар илм ворид кунед. Фикр мекунед, ки чаро илмҳои дақиқ дар мо рушд намекунанд? Фикр мекунед, сабабаш чист, чаро ҷавонони мо ба ин самт намеоянд ва рӯз то рӯз, чӣ дар сатҳи маориф, чӣ дар донишгоҳҳо, чӣ устодо гиламанд аз он ҳастанд, ки мо ба илмҳои дақиқ камтар таваҷҷӯҳ мекунем, аз қабили махсусан ҳамин математика, ва хеле фикр мекунам, сатҳи поён аст. Назари шумо чи аст дар ин мавзӯъ? Барои назари ман ҳамин аст, ки дар математика вақте ки донишҷӯёро маҷбур мекунем, ягон формулро аз худ кун, ягон чизро аз худ кун. Ин маҷбурият аллакай дар дохили донишҷӯён як нафрат ба ҳамин илмро ба амал меорад, чунки формуларо аз ёд кардан ғайримумкин аст. Ман худам аз ёд намекунам формуларо, лекин бо мо бояд ба донишҷӯ ё ба талабаҳо ҳамун методи ёфтани ҳалро ёд диҳем, яъне формуларо аз ёд кардан не. Ҳар як формуларо мо худамон аз сар навишта метавонем, агар роҳашро дуруст ёд диҳем. Ин як. Дуюмаш ҳамин ки дар математика мо мегӯем, ки масъала дода шудааст, масалан, фаҳмидани шарти масъала ин ними ҳалли ҳамон масъала аст. Лекин бадбахтона донишҷӯи мо, талабои мо масъаларо намефаҳманд, бо забони тоҷикӣ ҳам нависӣ намефаҳманд масалан. Масалан, як киштӣ бурафти, ду нафар савор шудааст, бо суръати фалон фалон гуфта як масъаларо ташкил медиҳад, талабон намефаҳманд. Барои чӣ намефаҳманд? Барои он ки ҳамон қисми мағзи саре, ки мо гуфтем, фикронии тафаккурии онҳо ташаккул наёфтааст. Барои ҳамин агар хеле аҳамият дорад фикрони тафаккур. Албатта, ман ҳеҷ касро намедонам, ки бе ҳамон фикр мумкин. Баъзе одамо, баъзе математику риёзидонҳо модарзод таваллуд шаванд, ки ҳамон қисми мағзи сарашон аллакай боқувват бошад. Он одамро намедонам, гений мегӯянд дигар. Ман гениям нестам, лекин ман вале чаро дар расонаҳои хориҷ аз шумо як нобиғаи математика ёдоварӣ мешаванд? Мегӯянд, шумо як нобиға, як гений математика ҳастед. Ин истилоҳ дар баробари шумо истифода мекунанд. Истилоҳро худи онҳо истифода бурдааст, ман ин чизро истифода, лекин ман мегӯям, ки дилхоҳ кӯдаки ҳамин тоҷикам ё шведам ё американецам, агар ҳамон чизро бо роҳи дуруст ёд диҳем, аз вай олим мебарояд. Ки аҳамият надорад миллат, яъне тафаккур, яъне тоҷик ҳам метавонад ин ёд гирад, шведӣ ҳам метавонад ёд гирад. Барое ки бисёри мо худкамбинем. Масалан, вақте мебинем, як ҷопонӣ, як амрикоӣ, як шведӣ ба ин дараҷа мерасад, шояд мегӯем, ки мағзи сари мо барои ин омода нест ё мо қудрати ин, қобилияти ина надорем. Не, ин тамоман хато аст, чунки ман дар тақрибан 30 давлати дунё маро даъват мекунанд, дарсҳои худамро мегузарам, ба конференсияҳо меравам. Унҷо вақте меравам, бисёр халқиятҳои зиёдро мебинам. Фикронии математикии ман ё фикронии дигар донишҷӯе, ки унҷо мебинам, донишҷӯи тоҷик, аз дигар кас ягон тафовут надорад. Фақат ҳамон заминае, ки мо вақте дарсхонии онҳо мегузорем, ҳамон шахсияти ҳамон донишҷӯро месозад дар Ҳамин замина дар куҷо бояд гузошта шавад? Мактаб, боғча, куҷо ҳамин замина? Ман ҳозир ба шумо мегӯям, заминаи аз ҳама гузошта мешудагӣ аз бояд аз хона сар шавад. Вақте ки ман, масалан, дар хонаҳои мо кӯдаконро китобхон мегӯем, дар тобистон китобхон мегӯем, худамо бо телефон мешинем ё телевизор тамошо мекунем. Ман саргузашти худи ман ҳамин буд, ки ду хоҳар бузурги ман ҳар рӯз онҳо китоб мехонданд. Як клубек сохта будем, ки дар хона як муҳит буд, ки ҳамон китобхониро ман аз ҳамон ҷо дӯст доштам. Ин як. Дуюмаш, масалан, кори фикрӣ ин хеле энергияи зиёдро мегирад. Кори фикрӣ аз кори ҷисмонӣ ҳам энергияи зиёд барои организм мегирад. Бинобар ин организм хеле муғамбир мешавад. Агар ягон чизи фикриро истифода барем, организм ҳаракат мекунад, ки кӯдак нахонад. Падараш омода китобро метиҳад, организми одам самозащита, худмуҳофизатиш мегӯяд, ки ин корро накун, рав ягон побел кун ё коргар шав ё ягон чиз шав. Бинобар ин аз хона мо бояд як муҳит созем, ки кӯдакҳо ба он муҳит кам-кам китобҳои камтар хонда даромада раванд. Ин якумаш. Дуюмаш, детсад, дар боғчаи бачагона, унҷо як кружокҳое бояд бошад, ки ҳамон кӯдакҳо бояд то мактаб рафтан тайёр шаванд, як илм омӯхтан ё ягон дарс ёд гирифтан бошад. Сеюмаш, ман ҳар бор равам, мисоли Шветсияро мегӯям, чунки бениҳоят ба ман маъқул аст. Дуруст аст, дар Шветсия то синфи нӯ баҳо намегузоранд. То синфи нӯ талабаҳо ягон баҳогузорӣ намешавад, баҳо намегиранд. Дуруст аст, чунки илм нишон додааст, ки вақте кӯдакҳо 6-сола ҳастанд ё 7-сола ҳастанд, ба мактаб мераванд, як ҳафта ё як моҳ байни то синфи нӯ, то 14-солагӣ, 14-солагӣ, аз синфи ҳафт мераванд. Вақте ки кӯдакон хурд ҳастанд, тавофути солашон агар як моҳ, 2 моҳ бошад, қобилияти тафаккури инҳо суст аст. Бинобар ин, агар шумо аз ман 9 моҳ калон бошед, аллакай шумо як афзалият доред. Вақте ки шумо дарсро бисёр тез ёд мегиреду панҷ мегиред, ман ду мегирам, аллакай ман аз ҳамон ҷо ба худи ман тасмим мегирам, ки ин имкони кори ман нест. Барои ҳамин дар Шветсия то синфи нӯ баҳогузорӣ нест, ягон хел баҳогузорӣ нест. Ин як. Дуюмаш, вазифаи хонагӣ намедиҳанд. Барои он ки кӯдакҳо бояд бозӣ кунад, кӯдакҳо бояд мактаб равад, як фазои солим. Яъне ин ки мо кӯдакҳомонро хеле маҷбур мекунем, ин ғалат аст? Вақте ки маҷбур мекунем, аллакай ин як, ман ба шумо гуфтам, ки организми одам, худмуҳофизакунии организм аллакай кӯдаконро нигоҳ медорад, ки ҳамин чиз бад аст. Яъне Ҳамин ҷо як чиз, агар мо дурусттар баррасӣ кунем, аввали дар ҳамин Тоҷикистон як мод шудааст. Бисёре аз волидан кӯшиш мекунанд, ки то синфи як рафтан ё то синфи ду рафтан бисёре аз кӯдакон хеле чизҳоро аз худ кунанд. Ба фикри шумо, як математик, як профессор, то куҷо ҳамин дуруст аст ё не? Ҳамин нодуруст аст, ба фикри ман. Кӯдакҳо бояд бозӣ кунанд, кӯдакҳо бояд кӯча раванд, даванд, бозӣ кунанд, ҳавои тоза кашанд. Кӯдакҳо бояд дам кунанд, чунки ман гуфтам, лекин китоб хонанд аз ҳамин хурдӣ. Кам кам агар китобҳои афсонаро сар кунанд, як меҳри мутолиа хеле, чунки ман ҳамун ҳар бор мебиём, ҳамун як қисми майни сар бемутолиа инкишоф намеёбад. Ман ягон касро надидам, ки бемутолиа, он кас гений аст, агар ҳамин хел бошад, бемутолиа намешавад. Баъд дар Шветсия чӣ кор мекунанд? Ба ҷои вазифаи хонагӣ аз синфи хурдиш ҳар ҳафта китоб метиҳанд барои хондан. Таҷрибаи ҷолиб барои барнома. Китоб метиҳанд, китоби худтарак, агар синф хурд бошад, китоби майда, ягон афсона, ягон сурат дорад ва китобро бояд талаба хонда, як камтар иншо нависад. Иншо метавонад як ҷумла бошад, метавонад 10 ҷумла бошад. Иншоро хонда муаллим сарзаниш намекунад. Муаллим танҳо мебинад, ки ҳамин кӯдак вақте ки китобро мехонад, қобилияти тасаввурнокӣ зиёд мешавад. Тасаввуроти ҳамин кӯдак нисбати ҳодисае, ки дар китоб мешавад, чӣ хел аст, аз рӯи ҳамон китоби ояндаашро муаллим интихоб мекунад. Масалан, дар синфи нуҳум, вақте ки кӯдакҳо калон ҳастанд, китобҳои калон метиҳанд, ки як муддати муайян, як моҳ мехонад. Ҳар ҳафта оно менависанд. Дар ин ҷо ду чиз: якум чиз, фикрониашон хеле ташаккул меёбад, дуюм чиз, навиштанашон. Ман дар Амрикоам дарс додам 3 сол, дар Шветсиям. Дар Шветсия студентҳо ҳама хел менависанд, ки навистанаш баъзе вақт маро ба тааҷҷуб медорад, ки мо ин хел культураи навистан надорем, яъне санъати фарҳанги навиштан ёд наметиҳем дар ба донишҷӯё. Лекин дар, масалан, Шветсия аз мактабӣ оно навиштанро ёд мегиранд, нақл карданро ёд мегиранд. Масалан, ду қоидаи муҳиме, ки барои басавод шудан хондан ва навиштан муҳим аст, яъне ҳамин қоидаи куллӣ будааст, ки агар чӣ қадаре кӯдак хуб хонда битавонад ва худ хуб навишта битавонад, метавонад олим шавад. Ва воқеан хеле ҷолиб ин таҷрибаи Шветсия. Ва ман ҷоям хондам, ки дар Ҷопон то 6-солагӣ ба кӯдак аслан чизе намеомӯзанд ва он ки ҳар чизе ки мега мешканад, бозӣ мекунад, фақат озод ба ихтиёри худаш калон мешавад ва ҳамун хостҳои кӯдакиашро мебарорад. Вале дар мо як тенденсия мегӯем, як раванд шурӯъ шудааст, ки мо аз 4-солагӣ, 5-солагӣ бештар талош дорем, ки кӯдакҳои мо бештар бихонанд. Забондонӣ дар математика чӣ қадар аҳамият дорад? Чун як хел илмо безабон, бидуни забон намешавад. Дуруст аст. Агар мо математика, ин илми ҷаҳонӣ аст. Фақат ман математикаро бо забони тоҷик карда дар Хуҷанд ё Душанбе ё дар Тоҷикистон истам, аз илми ман ҳеҷ кас баҳра намебардорад. Баъд ақаллан забони русиро ёд гирифтан дар кор аст, ки вақте мақолаи илмӣ менависем, бояд ба журналҳое, ки забони русӣ чоп мешаванд, масалан, журналҳои марказӣ, унҷо хонандаи бисёр пайдо мекунанд. Лекин мо бо забони англисӣ менависем. Хеле муҳим аст, чунки вақте ки ман як мақоларо бо ягон журнали бонуфуз чоп мекунам, аллакай баъд аз чоп шуданаш якчанд дархостҳо мегирам, ки даъват мекунам ба мактабашон ё донишгоҳашон. Бо ҳамин роҳ мо бисёр ҳамкориҳо мекунем. Бинобар ин донистани зарур забон барои илмҳои дақиқ ин зарур аст. Тоҷикистон дар имрӯз ва ояндааш то куҷо зарурат дорад ба математика, махсусан математикаи амалӣ, ба андешаи шумо, ҳамчун як олими ҷавон? Чун даъво бештар ин аст, ки ҷавонони моро ба илмҳои дақиқ биёранд. Дига дақиқ ба манзур ин ки илмҳои равияи табии риёзӣ, манам физикаву химияву математика. Мо дар имрӯз ва оянда чӣ ниёз дорем, дар ҳамин имрӯзе ки зиндагӣ мекунем, ба ҳамин илми математика? Вақте ки мо математикаи амалӣ мегӯем, мумкин баъзе одамо фикр мекунанд, ки ин формула аст ё ягон муодила аст, ки калаи одамро гиҷ мекунад. Ин хел не. Математикаи амалӣ ин як комбинатсия ё як, чӣ мегӯяд, як маҷмӯи як алгоритмҳо ҳаст. Масалан, ҳар рӯз мо мехезем, мо як план мекашем. Шумо план кашидед, ки нақша кашидед, ки имрӯз бо фалончӣ вомехӯрам. Мо ҳар рӯз мехезем, ягон нақша, ин як алгоритм аст. Бинобар ин, агар математикаи амалиро дар ин ҷо бисёр омезанд, заводу фабрика бисёр аст, мисол, устоҳо кор мекунанд, дар ҳама ҷо истифода бурдан лозим мумкин аст. Ҳамин дар мо як чиз муд аст имрӯз дар расонаҳои чи дохилӣ, чи хориҷӣ, зеҳни сунъӣ мегӯянд. То куҷо иртибот доранд зеҳни сунъӣ байни математикаи амалӣ? Дуруст, зеҳни сунъӣ ин як алгоритмҳои математикӣ аст. Ҳамун решааш ин математика аст. Оптимизатсия мегӯянд, як чизе ки оптимизатсия, яъне беҳтарин, масалан, як маҷмӯи ашёо ҳаст, аз ҳамун маҷмӯи ашёо усто мебиёяд, ба шумо ягон хона месозад. Ҳамун хонаро агар ҳамашро гирифта тӯда кунам, як хона мешавад, кулба мешавад, лекин усто метавонад ҳамунро бо роҳи харҷи камтарин хонаи мустаҳкамтарин созад. Ин як мисоли оптимизатсия. Зеҳни сунъӣ ин як маҷмӯи алгоритмҳое ҳаст, ки математикӣ навишта шудааст. Ин ҳамон информатсие, ки онҳо мегиранд, яъне маълумотро, чизҳои зарурии оптималиташро, ки ба шумо лозим аст, ҳамонро аз рӯи алгоритми математикӣ ба шумо пешниҳод мекунад. Вақте ки мо барномаҳоро нашр мекунем дар бораи китобхон, мо баъзе шарҳҳо мегирем, ки онҳое ки оянда химик шудани ҳастанд, физик шудани ҳастанд, математик шудани ҳастанд, ба мисли шумо, онҳо мегӯянд, барои ин хондани китобҳо он қадар зарурат надорад. Назари шумо чист? Яъне барои як одаме, ки мехоҳад бо формула сару кор дошта бошад ё ба ин гуна илмҳо сару кор дошта бошад, хондани китоб то куҷо зарурат ва аҳамият дорад? Вақте ки ман гуфта гузаштам, шарти масъаларо намефаҳмем, вай масъаларо ҳеҷ гоҳ ҳал карда наметавонем. Барои фаҳмидани шарти масъала бояд захираи луғавии мо бисёр бошаду қобилияти фикркунию хаёлоти мо бояд пурқувват бошад. Ин ҳамин қобилиятҳое, ки ман ба шумо гуфтам, бе хондани китоб ба амал намеояд. Дар синни ҷавонӣ ба унвони профессорӣ ноил шудед ва ин қадар донишгоҳи бонуфуз дарс мегузаред. Сарчашмаи ҳамин тарбияти шахсиятон кӣ буд? Падаратон буд, модаратон буд, донишгоҳ буд, боғча буд, устодонатон буд? Ба фикри худатон, муҳимтарин омилш чӣ буд, ки як дарсе шавад барои бинандаи китобхон? Муҳимтаринаш падару модару оила буданд. Падару модари ман коргар буданд. Вақте ман хурд будам, модарам дар ҳамон полези рӯи хона вақте кор мекарданд, чӣ қадар бо меҳру муҳаббат кори худашонро мекарданд. Баъд мо ки хурд будем, моям як фарҳанге ёд гирифтем, ки он чие, ки мо пеши мо касб мегирем, бо ҳамон меҳру муҳаббат агар корро пеш барем, ба ягон натиҷа мерасем. Баъд ба мактаб, мактабе ки литсей хондам, баъд ба донишгоҳ, устодонам саҳмашон хеле бузург аст. Дар аввали суҳбатон гуфтед, ки дар ҳамин Хуҷанду Душанбе, фарз кардем, дигар ҷо, агар шумо бо забони дигар мусаллат набошед, математикаро наметавонед ба дунё, яъне ин илмо ба дунё нишон бидед. Ҳоло дар ҷомеаи худамон ба ҳамин илми шумо мактабҳои мо то куҷо ниёз доранд ва шумо ният надоред, ки як мактаби шахсӣ худатонро бисозед ва ба берун, агар ки бачаҳо ба кор бираванд, ба таҳсил бираванд, ба корҳои сиёҳ неву ба корҳои илмӣ ҷалб шаванд ва бештар корҳои илму дониш аз ин тариқ бишаванд? Ин хеле ниятҳо доред шумо дар оянда? Албатта, ният дорам. Ман вақте ки илми математикаи амалӣ мегӯям, ин як математикаи амалӣ, ин як буриши математикаи, чӣ мегӯяд, математики русиям бошад, инглисиям бошад, истилоҳ. Математики pure, яъне математики холис, математики традитсионие, ки классикие, ки мо дорем, як масалан як маҷмӯа, ин математики ҳамо худи худамо медонистагӣ. Баъд саноат аст. Ин саноат ба мо саволҳое метиҳанд. Саноат мегӯяд, ки имрӯз ба ман тайёра соз, ки имрӯз мепарем, фардо не. Ин саноат аст. Сеюмаш компютер. Компютер яъне илми программирование, коднависӣ, бо суперкомпютерҳо кор кардан. Буриши ҳамин се маҷмӯа ин математикаи амалӣ аст. Буриши ҳар се маҷмӯа, яъне агар компютерҳои хеле ҳушманд набошад, ин илмиро пеш бурдан хеле мушкил аст. Ман ният дорам, масалан, бо Тоҷикистон омада, бо институти физика ҳам ҳамкорӣ кардан мехоҳем, лекин мушкилотам ин аст, ки ақалла интернети тез надорем, ки мо суперкомпютерҳо дорем дар Шветсиям, дар Америкаам. Мо ҳамон кодҳое, ки мо менависем, дар даҳҳо ҳазор компютер бояд ҳисобкитоб кунем. Мо як саноат ба мо мегӯяд, ки ҳамин масъаларо ҳал кун, мо модели математикиашро аввал месозем, чизҳояшро исбот мекунем, ки ин ҳалли мо месохтагӣ ба саноат дар кор мебошад. Реализатсия, натиҷаашро мо бояд ба ҳамон татбиқаш ба ҳамон суперкомпютерҳо бошад. Ва суперкомпютерҳо ҳар як оператсия, ки онҳо мекунанд, хеле маълумоти зиёд истеҳсол мекунанд. Ман аз ҳамин ҷо истода, ман метавонам дар он суперкомпютерҳое, ки Дар Шветсия аст, Америка аст, натиҷаҳои худ, кодҳои худро равона кунам. Лекин аз сабаби интернет суст будан ягон кор, он ақаллан логин карда намешавад. Бинобар ин, агар дар Тоҷикистон, ман ҳамин хел ният дорам, дар оянда, хай, худо хоҳад, агар интернетҳо ҳам тез шавад, ақаллан суперкомпютерҳое, ки хеле қимат ҳастанд, дар Тоҷикистон хариданаш мумкин бо маблағ душворӣ аст, лекин суперкомпютерҳо ҳастанд дар Аврупо ё Амрико, ки мо метавонем истифода барем аз ин. Мо ҳамчунин компютерро дар Тоҷикистон надорем. Ба фикри ман, унчунин компютерро надорем. Кластерое, ки даҳҳо ҳазор чӣ дорад, процессор дорад, дар Тоҷикистон надорад. Якеш ин модели компютер, як дигаш интернет, бо омили дигараш чи аст барои роҳандозӣ кардани математикаи амалӣ? Худи одам, омили одам, худи одами омили аз ҳама асосиаш аст. Яъне дар мо кадомш бештар рушд кардагиаст, математикаи амалӣ ё ки математикаи классикӣ? Математикаи классикӣ рушд кардааст, чунки ба математикаи классикӣ фақат қалам дар кор асту коғаз. Ӯ натиҷааш чӣ мешавад? Натиҷааш, агар пурсед, баъди 200 сол мебинем, мегӯям. Мо бояд ба математикаи амалӣ бештар таваҷҷӯҳ кунем. Шумо ягон консепсия аст, ягон мақола аст, ягон пешниҳод аст, ягон дархост аст кардед ба ҳукумат аст, ба кишвар аст, ба онҳое, ки мехоҳанд ин кишвар рушд кунад, пешниҳоди худро доред, ки масалан мо бештар ба самти математикаи амалӣ биравем? Ва олимои мо чӣ назар доранд ба ин? Шояд ба назари шумо интиқодам мегиранд ё мухолифам ҳастанд? Олимои дар Тоҷикистон буда, аз бо олимои Тоҷикистон буда ҳамкорӣ надорем, чунки дар ин ҷо мутахассисони математикаи амалӣ, ба фикри ман, нестанд, лекин математики назариявӣ ҳастанд. Мо бо онҳо ҳамкорӣ мекунем. Ман кори илмиам, назариявиам, кори илмӣ мекунам, ягон мушкилӣ надорад. Бубинед, мо маъмулан дар барнома баъзе китобҳоро муаррифӣ мекунем, баъзе пешниҳодҳои олиморо гӯш мекунем. Шумо барои ҷавононе, ки ба самти математикаи амалӣ бираванд ва ҷойгоҳи худро биёбанд, чӣ тавсияҳо доред ва умуман чӣ гуна китобҳоро тавсия медиҳед дар ин барномаи китоб? Барои математикаи амалӣ аввал математикаи классикиро хубтар омӯхтан лозим аст, чунки он назарияҳое, ки дар математикаи классикӣ ҳаст, ба математикаи амалӣ зарур аст. Ин якумаш. Дуюмаш, барои ин китобҳои русӣ хеле бисёр ҳастанд, чунки адабиёти, он адабиёте, ки мо инҷо мехонем, ҳамаш русӣ буд. Ин адабиёте, ки олимони машҳур дар дунё нависанд бо забони русӣ. Лекин дигар марҳилааш ин омӯхтани программасозӣ. Барои программасозӣ, хай, аз ҳама забони беҳтарин ҳозир Python мегӯянд, Питон. Ин забони саркарда, агар нависанд бо Python, ин алгоритмҳои бисёрро нависта метавонанд бо математика. Лекин забоне, ки мо менависем бо ҳамон суперкомпютерҳо, ин C++. Бинобар ин, агар донишҷӯҳо аз ҳамин аз сар, вақте ки ба мактаб мераванд, математикаи назариявиро аз худ карда, дар барзам меон, агар барномасозиро омӯзанд, бисёр мактабҳое ҳастанд, ки ҳамин хел талабаҳоро ҷустуҷӯ мекунанд. Ман шахсан, агар ман имрӯз дар ҳамин синну сол, масалан, ман 30 сола шудам, агар биёям ба самти математика, метавонам? Аз куҷо бояд шурӯъ кунам, агар шавқ кунам? Масалан, ҷавононе ҳастанд, ки шояд алон мехоҳанд шурӯъ кунанд, мегӯем, мо дер шуд барои ин илм. Дер намешавад ягон вақт. Ман баъзе олиморо медонам, ки баъд аз 50-солагӣ омаданду ба илм машғул шуданду мақолаҳои хеле бонуфуз навиштанд. Барои ҳамин ягон вақт синну сол надорад. Синну сол, ман гуфтам, вақте ки масъаларо аллакай дарк мекардагӣ мешавед, мефаҳмидагӣ мешавед, аллакай ними ҳалли масъала шумо дар дасти шумо. Пас ин ки одам матнхон бошад, матна дуруст дарк кунад, метавонад ки масъала Албатта, албатта, чунки масъалаҳо ин як комбинатсияи калимаҳо аст. Вақте ки захираи луғавии мо бой мешаваду қувваронии тасаввуроти мо зиёд мешавад, вақти хондан, вақте ки мо мехонем, ман вақте мехонам, аллакай нисби ҳаллаша худам ба сири худам ҳисоб-китоб карда метавонам. Бинобар ин, дарк кардан, барои дарк кардан хондан лозим аст. Шумо ки бисёр китобхон ҳастед, ба фикри ман, мушкил надорад. Ман дар охир чӣ мехостам аз шумо бипурсам? Як масъалаи дигар ин аст, ки мо бисёр вақт худа кам мебинем ва миллати худа кам мебинем. Он ҷое, ки шумо дарс додед, ҳатман тоҷик муаррифӣ мешавед ва назарашон чӣ аст? Шумо ки ворисони Синову, намедонам, Беруниву он алҷабру Хоразмиву дигарро ҳастед, назари умумӣ чи аст? Ё он гуна кишварҳо мисли кишварҳои мо ба миллат ҳам таваҷҷӯҳ надоранд? Дар Аврупо ва Амрико ба миллат ягон хел таваҷҷӯҳ надоранд, онҳо намепурсананд. Лекин як бор ба Арабистон даъват шуда будам, як донишгоҳи нав кушода шудаган, донишгоҳи King Abdullah University of Technology. Вақте онҷо рафтам, баъд аз конференсия, баъд аз баромад, ҳамроҳ наҳорӣ мехӯрдем. Ду ҳамун коргари араб аз ман пурсиданд, ки ту аз куҷо, чунки қиёфаи ма аз Америка омада будем, мо дар Америка кор мекардем. Қиёфаи ман америкоӣ не, мумкин онҳо фикр карданд, ягон араб бошам. Аз ман гуфтам, аз тоҷик. Онҳо гуфтанд: «Тоҷик? Мо тоҷик дар куҷо?» Баъд аҷоиботи корам он буд, ки конференсияи мо дар бинои математика шуда мегузашт. Номи бино чӣ? Номи бино Ибн Сино, дуюм биноаш Алхоразмӣ. Ман гуфтам: «Ҳамин ду олимро дидосӣ? Мо ҳамин ворисони ҳамин ду олим». Ифтихор аст, вақте шуморо мебинам бо ин донишу, бо ин шахсияту бо ин ҳайсият. Воқеан, ифтихор аст барои мо ҳам, барои кишварам. Шумо ҳар паёме, ҳар даъвате, ҳар пешниҳоде барои бинандаи барномаи «Китобхон» ва онҳое, ки мехоҳанд ба ин самт бираванд, бигӯед, мо барномаро хулоса кунем. Ташаккури зиёд барои вақтатон. Агар барномаи моро кӯдакҳо тамошо карда бошанд, маслиҳати ман ба кӯдакҳо ҳамин, ки аз хурдӣ кам-кам меҳри китобхониро бояд сар кунанд, чунки ягон илми дақиқ ё ягон илми иқтисодӣ бе хондани китоб намешавад. Вақте ки китоб намехонем, ин як фикронии мо суст мешавад, маҳдуд мешавад. Ман намедонам, бо кадом илм ин дар кор мешавад. Агар волидайн тамошо карда бошанд, ман ҳамин маслиҳати ман ба волидайн, алахусус ба волидайни тоҷик, ҳамин, ки бояд мо кӯдаконро ҳамчун баробари худ муносибат кунем. Яъне кӯдаконро, вай кӯдаки хурд, кор фармидан, зулм кардан, ки ин бояд дар оянда як ба ман чи асос шавад, ин хеле намешавад. Аз ҳамин хурдӣ кӯдаконро монанди калонсол муносибат кунем, ки кӯдакҳо виқори худашонро нашикананд, яъне ҳама вақт боварии худашон бошанд, ки ягон фикри кӯчаке ки доштагӣ бошанд ва ё бовар кунанд, ки як кас мешунавад. Агар коркунони маориф ё мактаб шунидаста бошанд, ба фикри ман, вақти он расидааст, ки як системаи маорифи Тоҷикистон пурра як реформ шавад, ки ҷавобгӯ ба илми ҳозираю ба ҷаҳонӣ бошад. Саломат бошед. Бинандаи барномаи «Китобхон», дақиқан як профессори ҷавониму як нобиғаи илми математика дар Аврупо барои шумо мегӯяд, ки барои ҳама гуна илм ин мутолиа дар ҷои аввал местад. Пас даъвати барномаи «Китобхонам», ҳадафи барномаи «Китобхонам» ин аст, ки рӯзе фаро бирасад, мардуми азизи Тоҷикистон дар ҷаҳон яке аз сермутолиатарин мардуми ҷаҳон бошад. Бори дигар ёдовар, ки дар мо дар суҳбат бо мо буданд профессор Муртазо Назаров, нобиғаи илми математика, як нафар тоҷик. То барномаи оянда дар ҳифзу паноҳи Худо бошед. Худо ёрӣ оваратон.